таи 3 соли охирон агар нигоҳ кунем, то чанд моҳи дигар дасти тоҷикистон барои гирифтани грант ё қарзҳои бебозгашти бонку созмонҳои байналмилалӣ кӯтоҳ хоҳад шуд. раиси кумитаи сармоягузории тоҷикистон рӯзи 28 июл дар як нишасти матбуотӣ дар душанбе ин таснимро ба рушди иқтисодии ҷумҳурӣ ва меъёри созмонҳои молии ҷаҳонӣ пайванд дод. ин ба хотири он аст ки аз имсол сар карда ба соли оянда аллакай тоҷикистон вобаста ба критерияҳои бонкҳои байналмилалии рушд ба қисмати кишварҳои айда гап мегӯянд, яъне ки грантгирии мо аллакай ба итмом мерасад. аз соли оянда мо қарзҳои имтиёзнок бонкҳо ба мо ҷудо мекунанд. ин ба он хотир аст ки рушди иқтисодии тоҷикистон дар сатҳи баланд таъмин карда шуда истодааст ва он критериё ки бонкҳо мемонанд вобаста ба ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ нисбат ба ҳар сари аҳолӣ аллакай хеле зиёд шудааст. бар асоси пешгӯии бонки осиёгии рушд интизор меравад ки рушди иқтисоди тоҷикистон дар соли 2026 ва 2027 босубот ё баланд боқӣ монад. ин бонк моҳи апрели имсол дар гузорише гуфта буд ки рушди бахши саноат ва хидматрасонӣ аз омилҳои асосии афзоиши иқтисоди тоҷикистон дар 2 соли оянда хоҳад буд. ин дар ҳолест ки тоҷикистон дар миёни кишварҳои пасошӯравӣ ҳанӯз аз зумраи камбизоатҳо ба шумор меравад ва иқтисоди хонаводаҳо асосан аз ҳисоби пули фиристодаи муҳоҷирони корӣ аз хориҷ мечархад. мақомоти тоҷикистон ҳам пинҳон намекунанд ки тоҷикистон ҳар сол маблағҳои ҳангуфтеро дар шакли грант ё қарзҳои бебозгашт мегирифт ва дар иҷрои тарҳҳо истифода мекард. маблағҳои грантӣ 61,6% ташкил мекунад дар нимсола, яъне ки ҳанӯз ҳам бахши аъзами лоиҳаҳо аз ҳисоби грантҳо татбиқ шуда истодаанд дар ҷумҳурии тоҷикистон бо маблағи 3,5 миллиард доллар. ва вақте ки ман дар бораи созишномаҳои нав гап задам, яъне ки бинед ки соли гузашта мо 7 лоиҳаи барои татбиқи лоиҳаҳои давлатии сармоягузории 7 адад созишномаҳо бастем, ҳаҷми ё ҳиссаи маблағҳои грантӣ 63,7%-ро ташкил мекард. мана имсол дар нимсола бинед ки 14 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба имзо расонида барои татбиқи 14 лоиҳаи созишнома ба имзо расонида шуданд, лекин ҳаҷми маблағҳои грантӣ ҳиссаашон аллакай 44,3%-ро ташкил медиҳад. яке аз созмонҳое ки имсол розӣ шудааст ба тоҷикистон 100 миллион доллар грант ё кӯмаки билоиваз диҳад бонки ҷаҳонист, вале ин созмони молӣ аз ҳукумати тоҷикистон хостааст ки дар иваз ислоҳоти иқтисодӣ гузаронад. аз ҷумла баҳри таъмини рақобат дар тоҷикистон бояд қонуни алоҳида қабул шуда барои ҳама соҳибкорон шароити баробари кор фароҳам шавад. ба назари иқтисоддон Фозилҷон Фатуллоев қарори бонкҳо оид ба коҳиши пешниҳоди грантҳо ба иқтисоди тоҷикистон бетаъсир нахоҳад монд. он лоиҳаҳое ки муҳлатошон аллакай гузашт, онҳо аллакай ба мушкилои вазнин дучор мешаванд. акнун дигар маҷбур мешаванд ки баъзе ташкилотҳои молиявии байналмилалӣ аз грант ба чӣ гузаранд, ба қарзгирӣ. дар ҳоле ки тақдими грант ё кӯмакҳои бевозгашти хориҷӣ ба тоҷикистон моҳ ба моҳ камтар мешавад, тоҷикистон барои иҷрои тарҳҳои бузурге чун нерӯгоҳи барқи обии роғун ба сармоягузории хориҷӣ ва қарзҳои боимтиёз умед бастааст. масъалаи қарзи хориҷӣ ва тарзи истифодаву баргардонидани он дар тоҷикистон ҳамеша як мавзӯи нигаронкунанда аст. қарзи хориҷии кишварро то 1 июли имсол 2 миллиарду 900 миллион доллар баробар ба тақрибан 14% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ шумурдаанд.